Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. Эфира бо хеле дурӯғ. Дам ба дам бувад. О, чокаре, хуб аст, тинҷӣ. Мо як ним соат рафт сафар дорем, алҳамдулиллаҳ. Алло, бай. Салому алейкум. Алейкум салом, акаҷон, хуб ҳастӣ, тинҷӣ? Шукрони. Алҳамдулиллаҳ, чӣ ҳол дорӣ? Ҷон бошӣ? Ҳеҷ. Оё бовар кун, бекоран шидем, камтар корон. Худо мушкилот осон кунад. Чӣ мекунӣ дар оҷа? Чӣ корагаре? Дар киҷо кор кардӣ Россияра? Дар се тарафи аэропорт, наздики аэропорт Шереметьево. Коро хуба, маблағ маошоро метиҳанд, ҳама хуба, иншоалло? О, аки, шукрони Аллоҳ, ҳар рӯзам бу 50 доллар платить мекардем, бу дуруст чӣ хеле ки кор мурда инҷа, бовар кун, бекор хоҳем соат шидем, шидем бекор. Ай, Худо мушкилото осон кунад. Ҳам соз ҳами кор боша шид, кор. Бекориш хуб нест. Я шумо саломатитон хуба, ҳама тинҷ, ака? Алҳамдулиллоҳ, ҳо, шукри Парвардигор, дар ҳами сафарем як ҷо рафтаистем, як кор фаҳмидаям, ку бирем. Чӣ гап аст, аку? Ҳар як қадамша нишон медиҳем, бо мега показуха менам. Бирем то маҷбур нашем, ака, эфири шумо намекунем. Коро хуб дига, тинҷӣ? О, шукрони Аллоҳ, акаҷон, шукрони Аллоҳ. Аллоҳ сарҷамт кунад, бародар. Як чи пурсиданим, бовар кун, ҳамин одамое ки рӯйхатошон буромадаги, акаҷон, ҳамиё мисол ман дар кими па кими дорам нашуд, ҳами чӣ шакл ном буромадаги ай? Мо ҳамон рӯз як юриста файрод кардам, видеоро де наде барномаш кардам, аммо ё бисёр пастбландӣ гуфтанд, бо мақсад ҳатто ҷа гражданинорам номошон ҳастанд. А бачаҳо МВД рафтан, ҳамиҷа гуфтан, ин гапҳо дурӯғанд ё фейкивиян, тари гап хабар вуҷуд надорад. 3000 муҳоҷира, 6000 муҳоҷира чанд қай кардидан, ягон каси тари гап хабар нестай. Ҳайрон шудам худман ба худоли. Ман ҳаниқша намедонам, мақсад чизе ки ҳамин намедонем, бояд нагем ай пешкам дурӯғ. Ма юристҳо сахт кардан, тамена тамена номото мегирем, соз мекунем, аммо ин мардум гуфта МВД рафтан, дурӯға, и тари гап хабар айҷо шумо овоза кардед. Баъд дига ҳайрон шудем. Худованд карим, дурӯғ бошад. Худованд сарбуланд боше, бародарҷоно, дуогӯ боше, то бихӯре. Иншоалло чун акам як хидмат биё, дар хидматем. Гап нест, акаҷон, гап нест, иншоалло то мехӯрем, акаҷон. Хуб, худованд хайр. Ассалому алайкум, акаҷон. Алайкум, дар паноҳи Аллоҳ. Хуб, ассалому алайкум, бародар. Кадми савол доред? Инҷа акаҷон. Зиёдулло бобоҷон Аюб, салом ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Саломат бошӣ, ака Али, Парвардигор сарбуланд бошӣ. Кадоме бошӣ, ростчек намедонам ки ҳастӣ, гиҷо бошӣ набошӣ, Парвардигор баракатон тиҳад. Шӯхиҳои медиа ба маблағ ҳама муҳтоҷа, бародарҷон. Баъзе ниёзмандое мо кӯмак мекунем, нигаҳ мекунем, чӣ ниёз доранд, аз ҳад нагзара намекунем. Исмоил Гаибов, спасибо большое. Ой, ҷунбе. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи таала ва баракату, бародари азиз. Дар ҳиҷомато омада будам, бекор монда будам ко, акаҷон, ман ҳам бачаам. Худо хайр тия, миннат накунам, дар як ҳафта ду се кас меонам, ҷо хов мекунам, дар ҳиҷомаи мо мераванд. Кадом разбор, бародарҷон? Мо разборчик нестем. Ба ки, ба ки разбор дора? Ҳама дорам, бародарҷон. Рав, кор ки, қарз ба ти ниёзманд ва ҳисобида мешавад, ки ай поча мондагӣ, ай даст мондагӣ, аз ягон кас надора, вай ниёзманд мешавад. Вақте ки солим ҳастӣ, кор карда, майда майда тиед. Ту дига надро, ту да ки дар кори, бобоҷон? Фитна бисёр мадоз боша. Майли, шохи, майли. Ты кто такой? Я таджик. Я блогер, брат. За этим. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Алҳамдулиллоҳ, шукр, хуб ҳастед? Инҷои Раҳмиддин. Пули колия биде, падарша пурсед. Ака, да кадом номрои Калино ба кор? Саломат бошӣ. Ту, ака, беҳтарин одами, саломат бошӣ. Бибин, не, ҳаминҷарам фикрҳо гуногун карданд, ки шуморо бад гуфтанд. Оху силтавхона биря, унҷа шумо худтон биря, бипурсед. Акаҷон, аҳамият натиҳ гапи ҳар каса. Кати кӯчара дабартонем, акаҷон, саломат бошед. Кира бо фиреб кардани оли намедонам. Аллоҳ нигаҳбон бошад, кори хайр бисёр мекунад. Саломат бошед. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Силтавхона рафтаистӣ? Аз Худо битарсе, уҷа модаро кор карда истодианд. Аз Худо битарсе, ҳар чӣ нагӣ. Инака дами барф ҳар як кадами шумо хиёл менем, ҳозир дар кор ҳасте ё ки кадами шавкори ай кор бурмадагӣ, миннат намекунем. Гуфти ҳами гапа бародар навишта, ки собака лает, караван идёт. Ина мо ба роҳи кори хайр дар раҳ рафтаистем, шумо ин ҳаминҷа навиштан мегирӣ, ҳарчи гуноҳ китан мегирӣ. Аюба чӣ мегӯ? Аюб шери нара, чӣ мегӯм охи? Алейкум салом, бачаҳои шер, бачаҳои Исфара. Худо хайртон тия. Бисёр хайр мекунам барои ҳами бачаҳои зиндонӣ. Кадомиш соз гап намезанад, чор никун. Э, не, мо чор нишона менам, бигзор бибинам. Дар бораи ҳаҷ суҳбат мекардӣ. Ты кто такой? Эсем Шарифам шери нарашид, тамом. Дар чӣ масъалаи ҳаҷ, бародаро, 15-ҳам парвоз дорем, иншоалло, ин ҳами 15-ами ноябр, 1200 доллар, 1400 доллар, ки гостиницаҳои мо наздик ҳастанд, автобус сувор намешавед. Дар пеши ҳами гостиницаи ҳаму Инфинити, агар касе бидуна, анумҷода. Кадом корро бас мекунам, Ҷавонмеҳр? Бобоҷон, душманота фалон душманом накунед, бародаро. Парвардигор душманома ҳидоят кунад, ки дӯстон бисёр шаванд. Вақте ба ё ҳидоят биёванд, бибинанд ҳақиқата, хизмати моро ба қадрш бирасанд, дӯст мешаванд ба бисёр мешаванд. Ҳеҷ гап нашида, як мушкиле рафта истодем. Шарта дига ҳозир бо нишон метиҳем, мега ҳар як қадамша эфир мекунад. Ин ҳозир эфир наменем, майда майда мерем. Чӣ гапай? Иншоалло, баъд дарахша биёд. Но это что такое? Это было раньше лыжа. А что, снимать? Нет. Почему? Мешаете жители, блядь. Он, блядь, А, понял. умирает. Саломат бошӣ, бародар Собитов. Чандтаи урусӣ мешава ҳаҷ мерай? Хӯрокаш қатъи ҳазору 136 000, 130 000 мешавад. Бехӯрокаш 116 000. Самир бародар, ман дари хонаи ягон кас нарафтам, тақ-тақ накардам, ягон блогера дар экран набаровардам. Ин мошенника вай ҳаромхӯра, ягон зута намебарорам, то маҷбур нашам, ай ҳад ки зурум набиёя, ки ҳамун чиз мара касаться дошта боша, як камакак шарҳ метим, тамом. Намефорам хеле фитнадозӣ. Ман аҳамият наметиҳем. Ман аҳамият. Свет кай доимӣ мешавад? Свет намедонам, и одамои Тоҷикистонро пурсед. Ай тоҷик ака, чанд сум расход мешавад? Ай Тоҷикистон намедонам, ба худози, ай Тоҷикистон 1300, 400 доллар, ай Ӯзбекистонам 1200 доллар, ҳамин хел ай. Охи, Сайҷалол ҳаромхӯрӣ кадай, накадай, охи, уҷа мақомотай, уҷа идораҳои дахлдораянд, ки оид ба ҳамин ҷиноят, ҷинояткория. Ман ва шуморо мақомот нестам, азату нестай. Барои чӣ мо рафтем қати лангари ҳамун рӯз? Ки ба хотири оне ки дар ҳамун, бигем, разбори занакову унаву далел парел суратҳои моро монда буданд, чтобы просмотр шавад, ва моро дар ҳамун кор хуш карда буданд. Рафтем, ҳамун одаморо гуфтем, хушем, гуфтанд, не, шумо паноҳ ба худо. Рафта разборш карданд, ҳалш карданд, чикор карданд, дига намедонам. Ман намедонам, уҷа раванд, бибинам, бародаро. Ман, бародар, нагуфтам назада. Ман ӯ видеоҳову ӯ қиртиқҷапиҳо ҳамаш дар дасти ман буд. Мақсад, ҳамун пайи қиртиқҷапӣ буд ё ки видеое ки нола кареста. Вақте ки мо ӯ духтарака нишон додем, ҷабр гуфтем, ин ҳаме задагиян, вай гуфт, ки мана ҳеҷ ка назадаем. Мо чӣ кор кардем? Ман шикоят надорам, гуфтам, паноҳ ба худо, бигзор ин кора мақомотҳо бигиранд, бибинанд. Иша мебаранд, иш барои ложный информацияшам ҷавоб бика ва иш барои задагиша. Мо чӣ кор мекунем? Хоб, хужи карол Борис, ты всё понимаешь, я всё понимаю. Ёрдам кардести. Аз худо битарси, ами ҷавонмеҳр, аз худо битарс. Беҳад провокационный саволо метӣ, бира дам ги, ҷуръат тра садқаем ҷамина. Майлаш, бия гапи худмо бизанем. Охи, ин ҳамҷа қуноту як хеле мондагӣ шуштагӣ. Бихезӣ, бири ҳам пеш бибинӣ, мерини айҷо ту биро, мерини як бор як ҷо бири гап зани, бо гав мезани. Фақат тоҷик ба тоҷика сурай, фақат тоҷик тоҷика бояд пас бизана. Армиям фаҳмшу мена хапан, Озарбойҷон фаҳмшу мена хапан, Доғистону Чечен фаҳмшу мена хапан, урусо фаҳм менан, 3 моҳӣ, 4 моҳӣ ойликошан латшу мекунанд, мезананд, шу хапан. Як вой ба ҳоле ки як тоҷик ҳамин қад даста васал як оҳ, ана ба тағаддур пайдо мешавад. Эрутсиё ирӯз чӣ гап мешава? Юрист гуфт, видео мебара. Охи, вай худо нигаҳаш бидора Аюба, вай юрист нестай, вай як бывший заключение, як одаме ки маҳкам карда ва озод карда шудааст. Вай юрист наге, вай юлишта, юлишт. Худо ҳидоятш кунад. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва. Майлиш, майлиш, охи, чизе меге, биге, шери наре. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва. Омин, омин. Мақсад, ки одамои ғажд мешаванд. Мисол, як корхонаи ободи нозанин аст, дар оҷа ҳазор ҳазор модарову бародаро кор мекунанд. Дар ин ҳолат чорта бадбахте дар берун бадбахтанд, меоянд, дар дарунам бадбахтӣ мекунанд. Ин маъния надорад, ки ҳамун даруни корхона ҳамаш бадбахта. Оҷа, алҳамдулилло, модаро, бародаро, ҳамсаро шухати семи низ кор мекунанд. Аз худо битарсе. Алҳамдулилло, худованд хайртон диҳад. Хуб, ла илаҳа иллаллоҳ, Муҳаммад расулуллоҳ. Азим. Худованд хайртон диҳад, бародаро. Сарбаланд бошед. Кори шӯхӣ нест, кори. Майли, ман аз худо метарсам, ина ҳаракат мекунам, ки тарси худоро бисёр кунам. Чӣ, доктора, чӣ кор кардан дар кор? Ин ҳозир бигум, бародаро, як мурда шида, ба сари мурдара рафта истодум. Ина бовар намекунӣ. Бугум, як модар дар ҳамунҷо монда, ба сари як модара рафта истодем, дар як тир ду похтак заданем. Бовар намекунӣ, чӣ бигум. Ҳозир ҳозир эфир мекардум, ки анам як кас мурда шида, ба сари мурда рафта истодум. Во меге ки ихи бародаро, ман на пушти Сайҷалола мегирам, на пушти Сабура мегирам. Мо вақте ки рафтем, ҳамун ҷабрдидам, духтаре ки шатакорӣ хӯрда буд, қоил нашид, ҳеҷ ка ҳеҷ кор кара натунист. Охир инами шумо гав мезанӣ, гав мезанӣ. Охир барои пешам духтар пурсиш, саволу ҷавобш кунӣ. Майлаш, майли. Андрей Малахов, ту ин номи падарта монда. Охи, Худо ҳидоят кунад, шумо номои худтонро соз навишта наметунӣ. Парвардигор кас ҳами чӣ мегӯянд, номаъқула, Аллоҳ ҷазираш кунад. Алейкум, бобоҷон. Ҳиҷома чанд сум бошад? Як бародари азиз, ҳиҷомаи бобоҷон 88, ки якташ қарор дорад дар метрои Люблино, яктаи дигаш дар шаҳри Санкт Петербург. Шаҳри Санкт Петербург, метрои проспект Просвещения, торговый центр Народный мегӯянд, мардуми ҳамон Питер медонад, уҷа ҳаст. Ва дигариш метрои Люблино, рӯбарӯи бозор, пеши кафе Баракат. Ҳиҷомаи Питерш 2000, ай Москваш 2500. Дар чӣ медуроя? Фитобочка. Ай фитобочка мебирои, душ мекунӣ, ай душ мебирои, массажат мекунанд, банкҳош ҳамаш ай хидму бо подаркат метиҳанд, 2500 рубл. Медонам, ё бисёраш ҳамон пайравони ҳамусинанд. Саломат бошед. Номрои ватсапа дар экраном гуфта наметунам, бародаро. Ягон чизи залул боша, ба ҳамон рақамҳои корхона: 937 733 93 93, 937 733 93 93 занг занед. Иншааллоҳ, чӣ кор мекунанд, шуморо ҷавоб метиҳанд. Агар ягон марг мурда дошта бошед, ягон гумшудагӣ боша, ҳамин ҳолатҳо мо ба хотири Худо кӯмак карда метунем. Тамом. Ё вақте ки ҳамун хоинора мо гап хабари зиёдтӣ мезанем, хоинора танқид мекунем, баъд ин пайраво шуда ҳаминҷа пайдо мешаванд. Ҳеҷ пайравои ҳамаёанд, баъд аиҷа менависанд. Ин номрора коргаро медонам барои ҳаҷи умра. Бародаро, ман дар ҳамуҷа реклама кардагим: 915 442 16 73. Замзам умра бинависед, ҳамаёра занг занем. Мо барои ҳаҷи умра ман хади гарантия метим, гарантия метим, бародаро. Фаҳмидӣ, бародаро азиз? Ҳаракат кунед, ки ҳамая занг бизанед. А коргаро фиреб намекунанд, бисёр занг мезананд. Ба ҳамн хотир, чӣ мегӯянд, номроро дода наметунанд. Як хеле хеле мутаассифона, яъне Андрей Малахов, Худованд ҳидоят кунад, чӣ ҳастай? Ҳамун хоҷагита як пиёла чой дода наметунӣ, бо як меҳмона ҷавоб дода метунӣ. Ба ҳамн хотир ё ҳам бисёраш ҳамун пайраво, ё ҳами неҷа номошо ҳар хела навиштагиам, ё ҳам хоиное ҳастанд, ки баъд дар ӯ тай Меҳаммад Иқболе, ки даваё менависанд дар гурӯҳи 24, шитоби моро нақапанд, фалон кунанд, номошон Андреву Аршав, ина ҳар чиз мемонанд. Фаҳмидӣ? Аҳамият чӣ наметиҳем. Иншалло, тарафи Твер меем. Твер, дар Твер будам як вақто. Э, ё мусалмон нест, ҳамун ҳақорат кардан гиранд. Қиёмат чун ҳамун номаи аъмоли худшо пур мекунанд. Алейк, Худо ҳидоятат кунад. Ина мегӯм, ки шумо ина бовар намегӯм, хоинан. Шумо бовар барои чӣ мегӯед шумо, ки ҳар касе комментария бад менависад, ту мегӯӣ хоина? Ина чоруқ булуқ навишта, навишта, ки ту ба фалони Муҳаммад Иқболи Садрдин намебурой. Ина шумо доказать кардам. Ина дар ҳамин эфир бибин, чӣ навишта. Ина мия бибине. Мегӯм, ё хоинан, шумо боварам намекунед. Ман мефаҳмам, ина як Муҳаммад Иқбол Садрдин шери нарай ба пеш. Ина дидӣ, вақте мегӯм, ё ҳамун пайравони хоиноан ҳақорат мекунанд ва ё ай ислом гап мезананд. Валлоҳи қасам, дурӯғ. Ай ман ваёра қапидим, ҳамаша, ҳамаи вора ман бировардам дар экран, худтон дида будед. Ина бибине, бародар, ина ҳамҷа, ина чорбулуқай, мурбулуқ навиштага. Мегӯм, ки фаҳмидӣ, ина набура, ҳамун ина чорбулуқ, ё мусалмон нестанд. Ина заблокировать. Ак фаҳмиде, ман воздух ғам намезадам. Ё ҳамаш пайравони муханнасанд. Ӯ Муҳаммад Иқбол дар ҳамун эфир гуфт, ки барои ба ҳадафм расидан ба шайтон ё гуфт, ба даҷҷол ман ҳамкорӣ менам, ба Израил гуфт ҳамкорӣ менам, Израиле ки тамоми Фаластина кишта истода. Ак шумо бовар карде, ки ман ҳавои гам? Вақте ки ман хоин мегӯм, мегӯяд, чо ҳар касе тира ҳамтар меги, хоиниш мегӯй. Барое ки ман медонам, мусалмон хеле наменависа. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Талабов Ҳикмат, бародари азиз, ба номрои 915 442 16 73 масъалаи ҳаҷи умра занг занед. Шери Худо, Худованд хайр шуда. Парвардигор сарбуланд бошад. Охир вақте ки ҳар як касе дар спецприём ё ки дар ҳамон ҷо маҳкам мешаванд, соҳибошро муроҷиат мекунам, бародароро мегӯм, ки ай блогеро ягон ай дастшон ҳичи намеояд. Шумо посольство, консулӣ муроҷиат кунед. Вақте телефона намебардоранд, худо ба дари ҳамҷара биред, бигӯянд: апаву хоҳари ман, акаву додари ман дар фалон спецприём, дар спецприём, дар фалон ҷо, фалон адрес маҳкамай. Фаҳмидестӣ? Ана шумо ба ё чӣ мекунанд, шуморо кӯмак мекунанд. Ай дасти блогеро ҳеч намеянд, фақат гав мезананд. Ина ба ман муроҷиат кардем, ман мерам дари ҳамо спецприём, чӣ мегӯм? Ман ки мегӯм? Блогеро мега, бира блогери так. Ӯ консуливу посольство бояд допуск доранд ва ё коргарои давлатанд ва ё мақсад медоранд, ягон мушкилиҳои шуро ҳал карда метавонанд. Оле ин акма як панҷ-шаш заблокир кардам, олем ҳастайн. Он ҳақорат кардан бигиранд. Барои чӣ мегӯм? Яъне ки ҳами шумо бифаҳмед, ки хоҳино, ҳамун мисоли гап, хоино мегем ё ки ҳамун ое ки бигем, террористшу мегем, ман намедонам чишон меган, ва ё чанд гурӯҳ доранд. Гурӯҳи якумшо ҳамин аст, ки унам ошкоро душном мекунанд ҳукумата, президента, тамоми ҳамун мақомотдорора душном мекунанд. Мардум тамошошо мекунанд, подписаться, лайк намемонанд. Аз шахсҳоеш ҳастанд, ки оли баъзе блогерҳо ҳастанд. Оли ман иншоалло ҳозир бояд ҳамаи тасдиқ шава, баъд ман ошкор мегӯм, ту баъд ӯ вақт пушаймон мешавӣ, оли ҳақорат карданам бигирӣ. А гурӯҳи дигараш ҳаст, ки мисол мегем, бояд фитна бидоза байни муҳоҷиро, ина иша ба ваиш муҳоҷироро ҷанг бидоза ва чикор куна? Ошкоро намега, ки ман хоинам, против давлат гап занаву Россияра шумру мена, ису ус мезана, ки ҳами Муҳоҷир ё ки инами ягон зани муҳоҷир дар ҳамҷа ягон ҷанг мешавад, сера ягон хоҳар, модар ягон мушкиле меғалта, дар экран меброранаш. Давай мардум подписаться, лайк мекунанд, дастгириш мекунанд ва ё намедонанд, ки вай хоина. Авай бига хоина, мардум дига метарсанд лайкш кунанд, подписаться кунанд ё айвай реклама бихаранд. Ба ҳам хотир чанд намуд гурӯҳ ҳастанд, ки ман рӯзои чӣ мегӯям, иншоалло, наздикӣ ман шуморо тасдиқ мегӯм, тасдиқ қатъӣ мегӯм. Ман воздух гам назда истодам. Ба ҳамон хотир ҳозир пока ҳам чизе ҳақорат мекунӣ, кардам гири, як рӯз, як рӯз мефаҳмӣ. Шумо бифаҳме, ки ваёрам беодам нестам, ваё чанд намуд гурӯҳ дорам. Ба худо, ман шӯхӣ надорам. Вай ҳамун намудеш, ки оз шумо дастгириш мекунӣ, подписаться ш мекунӣ, шеринар ба пеш фалон мегӯй, ҳо ҳо итсуро бировардан дар кор, ваям аз ҳамун шохчаҳои ҳамун хоино ҳастанд, ки чикор мекунанд: ба ҳамун восита муҳоҷироро байни чун фитна медоза. Занҳои модар, мисол мегем, бибине, ҳама ту дар квартираҳорам зиндагӣ мекунӣ, баъзе модарорам ҳастан, ман пас намезанам модарои худмонам, баъзе бародарое ҳастанд, ки зиндагӣ мекунанд корхонаҳо, ба як кас ошиқӣ мена, як кас ҷанг мекунад, як кас лад мекунанд, як кас я милиса лад мекунад. Мо ҳаракат мекунем, ки ҳамун ҳолатҳое, ки танаи модар як ҷош гиряву нолаи модара дар чикор кунем, дар экран наброрем, дар экран наброрем, ки номи миллат пас нашавад. А шахсҳое ҳастанд, ки барои, извини за выражение, пофиг ай. Ба хотири чӣ? Ба хотири оне, ки бояд бироя, номи тоҷик пас шавад. Оне ки иншоалло ба наздикӣ мефаҳмед. Хуб, оли пока гуфтам бигирӣ, оли гуфтам бигирӣ, пока чизе меге, гуфтам бигирӣ, бародаро. Иншалло, рӯз соат чӣ мешава, мефаҳмед. Рӯз соат чӣ мешава, мефаҳмед, бародаро, ки ҳамин бобоҷон рост гуфта буд. Майлиш, охи, майлиш. Ҳозир ман ҳамҷа одамои комментария баъд нависта истодам, гуфтам, ки ё хоинам, бовар накардӣ. Вақте Муҳаммад Иқбола дашном кардам, дарав хестан, пиштиша гирифтам, гуфтам: «Фалони Муҳаммад Иқбол, ай ту биай». Фаҳмиди, як шумо чӣ хеле ёра даст мехӯранд, фаҳмиде судяку, ман чӣ хеле ёра мехапам. Муниса чӣ нависаид? Қавқошо боло кард. Ключ те, акаҷон, бобоҷон. О, ключа чӣ корш мекунӣ? Ҳамин ай ключ ягон чи фоида бинем шумо, ин ключҳои шумо. Ҳо, эфир бохи да Исмоилҷон, да иҷа да эфирам. Бояд телефон ига дами эфиримон бидро ҳозӣ. Бояд телефон ига дами эфир бидро, ки як ҷо рафтаистам, бо нагам, ки бародаро, ҳама дар эфири Исмоили Тоҷик мегзарем. Паноҳту ба Худо мегзарем. Ҳозир мегзарем кучига па Исмоили Тоҷик дар Ютуби вай дурмадем. Худо нигаҳдор.